Хаёле карда ки ман наметонам рафта. Ма да фарқи чия? Ҳамин қадар сари сол мошин қади гаштам ки ака метарсам наметонам рафта. Ма пиёда пиёда ҳам то ҳамонҷуро мерасам. Шармастай мошина аспай хирай ма пиёда пиёда мерам. Не ки мақсадма мекунам. Ҳоли бест, ҳоли ту бест. Бе ана ба мебинӣ. Ма гуфтагима мекунам. Ма гуфтагима мекунам. Ма гуфтам. Куҷо? Ма тинҷа боби қиввағоби худомон. Тинҷа. Ма гуфтагима мекунам. Ма гуфтам, ният кардам. Ма иҷро мекунам. Усубе сидраҳим. Чи тинҷа боби охи? Чӣ гап шид? Тинҷа, тинҷа? Куҷо тинҷа? Ту намедонӣ. Дар назари ту тинҷӣ метова. Чӣ гап шид боби? Кампирро мегум. Чӣ? Тамом, мерам, ма развод метум. Чӣ чӣ? Кампирум. Қати кампири мома? Развод метӣ? Развод метум. Тамом дига, ман ана хел ният кардам. Дар ҳамин синни сол? Чӣ чо карда? Нав 95 шидам. 95 шидӣ нав? Ҳа, мерам развод метум. Дига дар кор нест ҳамун кампир. Момам чанд шид? Вай нав 75 дай. Ҳа, 95 дам ки бошум мерам развод метум тамом. Дига дар кор нест. Басай тоқат ина ҳамиқа меша. Ҷои мада там мешини тоқат карда наметонӣ. Фаҳмидӣ? Хай ягон рӯз дигам тоқат ки ҳамун худаш автоматически развод меша худаш. Эй, ту хеле нияти бад накун. Лекин ман ният кардам ки развод метум, ку развод метум. Ним рӯзам ки боша ку бе ана ҳамун зиндагӣ хушрӯай. Развод метӣ? Ҳа. Дига ӯ кампир дар кор нест. Охи вай ягон дилсиёҳӣ кард. Дилсиёҳӣ, дилсиёҳӣ. Э бача. Ягон гапгардонӣ кард момам. Ба ғайрат мекунад гапгардона. Вай, вале ту намедонӣ. Ҳамин шав мешавую даҳану бинии маро ба болишт маҳкам мекунад. Во. Ҳар шав аҳволу ман ҳамияй. То рӯзат даҳану бинии ман дар туги болишт хов мерам. Як рӯз ду рӯз нестай, сол кашидесай, сол кашидесай. Шуи дуроз тасаввур кун, даҳану бинии маро ба болишт маҳкам мекунад. Мамам, беинсофи, мегум куштанӣ набошад. Е, не! Куштанӣ набошад охи. Не охи, не. Даҳану бинии маро ба болишт маҳкам мекунад ку? Ва худаш ба ҳазор чеснок мехӯрад. Бест охи, ҳамин духтар мада маъқул ай охи. О, фаҳмидим ин духтар туда маъқул, не ки ту ина маъқул нести ку. Э, додар, маъқулум, бестак ман ҳамин гап дорум, гапома гап дорум, ша? Охи не, и туда маъқул ай медонам, не ки ту вайда маъқул нести ку охи. Чуа? Тия беақлӣ. Охи вай шамо ақл надора? Э, не, вай ча не, вай не зеби надора. Бест, бест, бест. Ши. Кангара диди? Чукши духтар ай ту, пукши дай ма. Меша. Меша. Чӣ гай ма, пук ай ту. Чукши. Чукши. Дар пеши пои касе чизе ғалтид ку, ёфтагиш ай худаш. Вой! Э, рост мегӣ. Ҳо.